салом бинандагони гиромӣ, барномаи дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. эҳтиром ба қонун, хиратмандона риоя намудани он, ба одати ҳамарӯзаи худ табдил додани татбиқи меъёрҳои қонун барои рушди бонизому устувори ҷомеа ва давлатдории заминаи боэътимод мегузорад. аз ин рӯ давлат барои татбиқи ин ҳадаф пайваста чораҷӯӣ менамояд. ба зарурат қонунҳо қабул мекунад, ба онҳо тағйиру иловаҳо ворид менамояд. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав низ аз силсилаи ҳамин ташаббусҳои давлати ҳукумати Тоҷикистон маҳсуб мешавад. бо мақсади шарҳу тавзеҳи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло дар барномаи дар мавзӯи рӯз дар суҳбати мо иштирок доранд Гулзода Маҳмадшоҳ, доктори илмҳои тиб, профессор, раиси кумитаи ҳифзи иҷтимоӣ, маориф ва илм, фарҳанг, ҷавонон ва занони Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ректори Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино ва Дилшод Раҳмон, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессор, раиси кумитаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва қонуният, ректори Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абдуллоҳи Рӯдакӣ. ба студия хуш омадед. биёед нахуст аз он оғоз кунем ки ҳадаф аз қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав аз чӣ иборат аст? қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар соли 2007 дар таҷрибаи қонуниэҷоднамоии Тоҷикистони соҳиби истиқлол, таҷрибаи нахустин ва дар миқёси кишварҳои мутамаддин як таҷрибаи камназире ба ҳисоб мерафт ва ҳамакнун аз лаҳзаи қабули қонуни фавқузикр 17 сол сипарӣ гашт ва албатта бо сипарӣ шудани ин муллати мадиде дар ҷомеа баъзан падида ва зуҳуроти наве рӯи кор меоянд ва рисолати мақомоти қонунгузор, рисолати мақомоти ҳокимияти давлатӣ дар он ифода меёбад ки вобаста ба падид омадани ин зуҳуроти ҷадид вобаста ба онҳо вокуниши расмӣ ва ҳуқуқӣ зоҳир намоянд ва мувофиқан муллати мадиди сипарӣ шудан аз лаҳзаи қабули қонуни аввал зиёда аз ин ҳифзи арзишҳои аслии фарҳанги миллӣ, таъмини маънавиёти ҷомеа, пешгирӣ аз таассуб ва хурофот, ҳамзамон таъмини сатҳи иқтисодиёт ва иҷтимоиёти мардум аз ҷумлаи он омилҳое буданд ки барои қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим асос гаштанд. ҳуқуқи ташаббуси қонунгузории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва тағйири иловаҳо ба он шарҳу тавзеҳ медодед. Ташаккури зиёд. Дар ҳақиқат мутобиқан ба моддаи 58 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар қатори дигар субъектҳои дорои ташаббуси қонунгузорӣ аз ин ҳуқуқ бархурдор ҳастанд ва зиёда аз ин мутобиқан ба моддаи 54 Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқи ташаббуси қонунгузории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли таҳияи лоиҳаи қонуни нав, дар шакли пешниҳод вобаста ба ворид намудани тағйири илова ба қонунҳои амалкунанда, зиёда аз ин таклифҳо вобаста ба аз эътибор соқит кардани баъзе аз қонунҳо ифода меёбанд ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ин конститутсионии худашон зарурияти танзими бозам амиқи муносибатҳои ҷамъиятиро вобаста ба танзими ҷашн маросимҳо ба инобат гирифта аз ин конститутсионии худашон истифода бурданд ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросимро дар таҳрири нав пешниҳод карданд ва расмиёти баъдӣ мутобиқан ба он расмиёте ки мурофиаи қонуниэҷодкунӣ тақозо менамояд ҷараён гирифт. Нахуст дар Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 8 майи соли 2024 ин қонун мавриди қабул ва сониян 19 июни соли 2024 аз ҷониби аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон якдилона мавриди ҷонибдорӣ қарор гирифт ва 20 июни соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин қонун имзо гузошт ва баъд аз нашри расмии он ҳамакун мавриди амал қарор гирифта истодааст.
تشکر زیاد. بگویید که نقش قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان در کاهش دادن سطح کمبیزاتی و بهتر گردیدن صفت زندگی مردم در چه ظاهر می شود؟ تشکر زیاد. باید تذکر داد که یکی از مقصدهای اساسی قانون مذکور این فراهم آوردن زمینه حقوقی، تنظیم نمودن مراسم، کمخرج گردانیدن آنها، راه ندادن با اسرافکاری و زیاده‌روی ضمن گذراندن جشن و مراسم، آراستن دسترخوان ایدانه موافقاً بهتر گردیدن سطح صفت زندگی مردم عبارت می باشد. این مقصد قانون در مندرجه آن این عکاسی خود را یافته است. قانون مذکور ترتیب گذراندن جشن و مراسم ها را معین کرده با حفظ ارزش‌های اصلی فرهنگی ملی، پیشگیری خرافات و تعصب، بلند برداشتن معنویات و سطح اجتماعی اقتصادی مردم تاجیکستان روانه گردیده است. ماده‌های 9 و 11 قانون مذکور را که ترتیب گذرانیدن جشن‌های رسمی و ختنه‌سر و مراسم دیگری وابسته به تولد کودک را مقرر کرده است شرح می‌داده. در باب 3 آمده است از ماده‌های 9 تا 11، یعنی که ماده 9 جشن‌های رسمی. جشن‌های رسمی در جمهوری تاجیکستان کدام جشن است؟ جشن روز استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان، روز وحدت ملی، عید بین‌المللی نوروز، عید مهرگان، عید سده، عید رمضان و عید قربان و اینچنین دیگر عیدهایی که قانونگذاری جمهوری تاجیکستان اجازه داده است. این قسم اول ماده 9 است. قسم دوم یعنی که در روزهای عید قربان و عید رمضان دسترخوان کمخرج ایدانه، راه ندادن به اسرافکاری، زیاده‌روی و تقدیم شیرینی و تحفه های ایدانه یعنی که با مفهوم عیدگردک منع شده است. این وابسته است به ماده 9 باب 3. ماده 10 این زادروز یعنی که جشن زادروز در دایره عائله به دعوت هنرمندان گذرانیده می شود. ماده 11 این ختنه‌سر و مراسم دیگر وابسته به تولد کودک است. این یکم معرکه نامگذاری، گوهربندی، چله گذران، موی سرگیران، طفل و معرکه های دیگری وابسته به تولد طفل در دایره عائله به ذبح چاروا و خدمترسانی هنرمندان گذرانیده می شود. قسم دو مراسم ختنه‌سر به طور اختیاری تنها در دایره عائله گذرانیده می شود و قسم سه همین ماده ختنه و روزگی پدر و مادر در مؤسسه‌های تندرستی کشور در مدت 30 روز به طور رایگان گذرانیده می شود. یعنی گذراندن معرکه قسم 4 گذراندن معرکه عقیقه منع کرده شده است. تشکر زیاد. ماده 12 برای برگزار نمودن توی دامادی و عروسی کدام معیارها را مقرر کرده است؟ تشکر زیاد. توی دامادی و عروسی در همین ماده از 6 قسم عبارت می باشد. یعنی که توی دامادی عروسی با گذراندن نه زیاده از 2 معرکه و در دوام نه بیشتر از 2 روز گذرانیده می شود. یعنی که آراستن ضیافت برای تا 150 نفر و اینچنین آش تویی برای تا 200 نفر از حساب هر دو جانب گذرانیده می شود. تشکیل معرکه های فاتحه تویی، مصلحت آشی، ایدانه بری، صندوق بران، سر و پا بینان، چای گشتک، رئیس طلبان، خدا طلبان، نان شکنان، خانه کشان، مادر طلبان، پدر طلبان، روی بینان، چادر کنان، مبارک بادان، شهدتازان، تقدیم سر و پا برای مهمانان از دو طرف با استثنای تحفه ها با عروس و داماد و پدر و مادر عروس و داماد منع می باشد طبق قانونگذاری در قسم 2 همین ماده. قسم 3 مراسم داماد طالبان و عروس طالبان با اشتراک 15 نفر برگزار کرده می شود. قسم 4 باشد پدر و مادر داماد و عروس و شخصان آنها را عوض کننده با مصلحت طرف ها می توانند به جای معرکه های آش تویی و توی مبلغ برگزاری آن را به نوخانه‌داران
тақдим намоянд ё ин ки барои корҳои хайриявӣ эҳсонкорӣ яъне ки сохтани роҳҳо яъне кашидани хати об ва инчунин таъмир ва сохтумони иншоотҳои иҷтимоӣ ва пулҳоро метавонанд сарф намоянд. Гусели арӯсу домод бо истифодаи на бештар аз 4 автомашина баргузор карда мешавад. Маросими ба қайдгирии давлатии ақди никоҳ аз ҷониби мақомоти сабти аснои ҳолатҳои шаҳрвандӣ баргузор карда мешавад. Ташаккур. Умуман дар моддаи 13 сухан дар бораи маросими ҳаҷ ва умра меравад. Кадом меъёрҳоро мушаххас кардааст ин модда? Ташаккури зиёд. Дар ин модда яъне ки аз 3 қисм иборат мебошад. маъракаҳои гусели пешвоз дар доираи оила баргузор карда мешавад. ташкили маъракаҳои ҳоҷи зиёрат, ҳоҷи талбон, ҳоҷиёшӣ ва маъракаҳои дигар ҳамчунин манъ карда шудааст дар қонуни мазкур. ҳоҷиён ва умракунандагон ба ҷои маъракаҳои дигаре ки дар қисми 2 ҳамин модда оварда шудааст метавонанд ба корҳои эҳсонкорӣ яъне ки барои маблағҳои ҷамъшударо метавонанд барои сохтумон ва таъмири иншоотҳо ва ё ки пулҳо барои сохтани роҳҳо ва инчунин кашидани қубурҳои об равона карда метавонанд. Ташаккури зиёд. Тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои вайрон намудани меъёрҳои қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст? барои риоя накардан ва ё вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо мутаносибан ба навъҳои ҳуқуқвайронкунӣ ҷавобгарии интизомӣ, ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. аз мазмуни қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ ва ҳамзамон қонунҳои дигари соҳавӣ ки пеш аз ҳама тарзи ташкил ва фаъолияти мақомоти мухталифи давлатиро ба низом медоранд бармеояд ки риоя накардан ва ё вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим асос барои қатъ кардани муносибатҳои хизматӣ ва муносибатҳои мансабӣ мегардад. худи қонун дар таҳрири нав дар моддаи 20 пешбинӣ намудааст ки дар сурати аз ҷониби аъзои ҳукумат, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, кормандони мақомоти судӣ, кормандони мақомоти прокуратура, мақомотҳои корҳои дохила, мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, кормандони мақомоти андозу гумрук ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ риоя нашудан ва ё вайрон гардидани талаботи қонунгузории мазкур ва шахсони дигари мансабдор ва аз ҷониби фарзандони онҳо низ риоя ва вайрон гардидани талаботи қонунгузории мазкур шахсони мазкур аз вазифа озод карда мешаванд ва навъҳои дигари ҷазои интизомӣ бозам мегӯям мутаносибан ба қонунгузории соҳавӣ махсусан он қонунҳое ки тарзи ташкил ва фаъолияти мақомоти алоҳидаи давлатиро танзим мекунанд пешбинӣ гардидааст. дар аксарияти ин қонунҳо дарҷ гаштааст ки риоя накардан вайрон намудани талаботи қонунгузории мазкур асос барои қатъ шудани муносибатҳои хизматӣ, муносибатҳои мансабӣ мегардад. тарзе ки иттилоъ дорем якҷо бо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар таҳрири нав лоиҳаи тағйири илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гарданд ва онҳо низ санаи 19 июни соли 2024 қабул гардиданд. 20 июни соли 2024 ба онҳо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имзо гузоштанд ва ҳамакун мавриди амал қарор гирифтаанд ва мутобиқан ба моддаи 481 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои хабардор накардани комиссияҳои доимии маҳаллӣ оид ба танзими ҷашну маросимҳо вобаста ба баргузории ҷашну маросимҳо махсусан тӯи домодию арӯсӣ, маросими дафну азодорӣ, пошидани пул ва часпонидани пул, барои баргузор намудани маъракаҳои манъшуда аз ҷумла ҷашни зодрӯз, маросими хатнасур ва дигар маросимҳои манъшуда, барои риоя накардани тартиби баргузории ҷашну маросимҳо махсусан маросимҳои тӯи домодию арӯсӣ хосатан риоя накардани меъёр вобаста ба теъдод ва вақту давомнокии ин чорабинӣ ҳамзамон барои аз ҷониби соҳибкорони инфиродӣ ва шахсони ҳуқуқӣ хосатан ҳунармандон робарияти тарабхонаҳо ошхонаҳо риоя накардани тарзи хизматрасониҳои марбут ба ҷашну маросимҳо ҳамчунин барои дағалона вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо дар вазъияти фавқулода пандемияи бемориҳои сироятӣ
ҳолатҳои фавқулоддаи дорои хусусияти тиббию техногенӣ дошта риоя накардани вайрон намудани талаботи қонунгузории зикршуда асос барои татбиқи ҷавобгарии маъмурӣ хусусан дар шакли ҷарима мегардад ва мутаносибан ба он таркибҳои вайронкунии маъмурӣ ки баён доштем, кодекси вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маъмуриро дар шакли ҷарима барои шахсони воқеӣ, барои шахсони ҳуқуқӣ, барои шахсони мансабдор пешбинӣ намудааст ва андозаи ҷарима аз 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо оғоз гардад то ба 3000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо боло бурда шудааст ва мубрамияти масоили марбут ба танзими ҷашн маросимиҳоро ба инобат гирифта ҳамзамон тарзе ки ишора кардем якҷо бо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросим дар таҳрири нав ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон низ тағйири илова ворид карда шуд ва мутобиқан ба моддаи 334 ишораи 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки таркиби ҷиноят вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросим пешбинӣ шудааст, ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар гардидааст. Мутобиқан ба моддаи 334 ишораи 2 илова шуда ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дағалона вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазъияти фавқулодда, дар ҳолати пандемияи бемориҳои сироятӣ, ҳолатҳои фавқулоддаи хосияти тиббӣ ва техногенӣ дошта вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросимҳо, ҷавобгарии ҷиноятӣ нисбат ба соҳибкорони инфиродӣ, нисбат ба муассис ё роҳбари ташкилоти тиҷоратӣ, сархатибон, хатибони масҷидҳои панҷвақта, имомони масҷидҳо, раисони маҳалла, роҳбарони мақомотҳои дигари худфаъолияти ҷамъиятӣ ва дигар шахсон ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст дар шакли ҷарима аз 2200 нишондиҳанда барои ҳисобҳо то 2500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 2 то 3 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайяне ки машғул шудан ба фаъолияти муайян агар зимнан ин кирдор баъди 1 соли татбиқи ҷазои маъмурӣ содир шуда бошад. Яъне ки дар умум барои вайрон намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросим ҳам ҷавобгарии интизомӣ, ҳам ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳам ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст ва ҳадаф аз вусъат додани андозаи ҷавобгарӣ ва хусусан ҷазои маъмурию ҷиноятӣ пеш аз ҳама таъмини риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо, махсусан мавҷудияти қонуният дар мавриди риояи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросимҳо ба ҳисоб меравад. риоя накардани қонун аз як тараф агар аз ҳисоби надонистани қонун бошад, аз тарафи дигар ин заминаи ҷаҳолатпарастӣ дорад, хурофотпарастӣ дорад ва дар ҷаҳони муосир донишмандон, ҷомеашиносон, сиёсатшиносон дар баробари дигар таҳдиду хатарҳо ба давлатдорӣ ба ҷомеаҳо ҳамзамон хурофот, таассуби динӣ ва дигар амалҳоеро ки дар заминаи хурофот, дар заминаи ҷаҳолат ба вуҷуд меоянд таҳдид маҳсуб медонанд, ҳамчун таҳдид шинохтаанд. Бигӯед ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешгирии ҳамин гуна таҳдидҳо ва мутаносибан ҳифзи фарҳанги асили миллӣ чӣ нақш гузошта метавонад? дар ҳақиқат аз нигоҳи шаҳрвандӣ гирем агар дар шароити ҳозира баъзе аз нафарон рӯ ба хурофот овардагӣ ҳастанд ва дигар масъалаҳое ки шумо худатон шоҳид ҳастед ба бар кардани либосҳои ғайримиллӣ ва инчунин дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳамин танзим муайян карда шудааст ва инчунин ё ин ки исрофкорӣ ва зиёдаравӣ ё ки таассуб зиёд шуда истодааст. Барои ҳаминам масъала барои пешгирӣ кардан ва инчунин мардума фаҳмондан ҳамин қонунро пешниҳод кардагӣ ҳастанд. бебаҳс қонуни мазкур баҳри танзими ҷашну маърака ва ҳифзи арзиши аслии фарҳанги миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти калон дорад. меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари хусусиятҳои манъкунандагӣ ва маҳдудкунандагӣ доштан боз дорои кадом хусусиятҳо мебошанд? Ташаккури зиёд. Дар ҳақиқат назарияи умумии ҳуқуқ сохтори анъанавии таркибии дилхоҳ санадҳои меъёрии ҳуқуқиро аз меъёрҳои ӯҳдадоркунанда, ваколатдоркунанда ва манъкунанда иборат донистааст. вале махсусияти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо дар он ифода меёбад ки дар
он ба истиснои меъёрҳои ваколатдоркунанда, удвадоркунанда ва манъкунанда ҳамзамон баъзан меъёрҳое ки хосияти тавсиявӣ, хосияти тавзеҳотӣ доранд дарҷ гардидааст ва махсусияти қонун низ пеш аз ҳама дар ҳамин ифода меёбад ки дар қатори меъёрҳои тарзи шумо ишора кардаин удвадоркунанда ва ваколатдоркунанда ва манъкунанда ҳамзамон меъёрҳои хосияти тавзеҳотӣ, хосияти тавсиявӣ зиёд ҳастанд ва ҷанбаи дигаре ки махсусияти ин қонунро ифода мекунад ва ҳамчун қонуни миллӣ муаррифӣ гардидааст, пеш аз ҳама дар он ифода меёбад ки дар арафаи қабули он хусусан дар манзурам тарҳи нахустини он ки соли 2007 сурат гирифта буд, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон як нав муҳокимаи умуммиллиро дар иртибот ба он баргузор намуда буданд ва рисолати қонун, рисолати мақомоти ҳокимияти давлатӣ низ пеш аз танҳо дар маҳдуд кардану сазо додан ифода намеёбад. баъзан меъёрҳои ҳавасманднамоӣ, меъёрҳои тавзеҳотӣ, меъёрҳои тавсиявӣ низ бояд ки дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вуҷуд дошта бошанд, то ин ки иштирокчиҳои муносибатҳои ҷамъиятиро барои риоя кардан, барои умуман иҷрои матлуби ин ва он қоидаи рафтор ҳидоят намоянд. баргузории баъзе ҷашну маросим, асан маросими тӯи домодӣ, арӯсӣ, маросими марбут ба адои ҳаҷ ва умра қайд карданд ки падару модар ва нафарои онҳоро ивазкунанда бо маслиҳати пешакӣ метавонанд ки ба ивази он харҷе ки ба иртибот дорад ба баргузории ҳамин маъракаи ташкили ошитӯй, ин масорифро метавонанд дар корҳои хайру эҳсонкорӣ, махсусан бунёди роҳҳо, кашидани об ва умуман корҳои дигари эҳсонкорӣ сарф намоянд. ё ки вақте сухан дар мавриди адои маросими марбут ба адои ҳаҷ ва умра меравад, ҳамин нав меъёрҳои тавсиядиҳанда, меъёрҳои тавзеҳотӣ низ вуҷуд доранд ки яъне иштирокчиҳои муносибатҳои ҷамъияти онҳое ки азму тасмими анҷоми маросимро доранд метавонанд ки бар ивази он ба корҳои хайру эҳсонкорӣ машғул шаванд. ва бозам меёбад ки махсусияти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашн маросим дар қиёс ба қонунҳои дигар, дар қиёс бо амалияи қонунофарии давлатҳои мутамаддин маҳз дар он ифода меёбад ки дар он ба истиснои он конструксияи анъанавие ки дар назарияи умумии ҳуқуқ ора мақбул медонад, меъёри ҳуқуқ бояд ҳатман аз санади меъёри ҳуқуқ аз меъёрҳои ваколатдоркунандаву манъкунанда удвадоркунанда таркиб ёфта бошад, меъёрҳое ки ҷанбаи ҳавасманднамоӣ, ҷанбаи тавзеҳотӣ, ҷанбаи тавсиявӣ дорад ва аз ин дидгоҳ амалияи қонунофарии кишвари мо дар хусусан мисоли қонуни мазкур дар таҷрибаи давлатҳои мутамаддин назир надорад. Бале, ташаккури зиёд. Тавре ки медонем, бо назардошти авзои кунунии ҷомеаи ҷаҳон, эҳтиром ба қонун, баландбардоштани нақши қонун дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, яъне боз ҳам баландбардоштан, мустаҳкам кардан, таҳкими институти ҳифзи ҳуқуқи инсон ва дигар масъалаҳои марбут ба маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ аз 28 декабри соли 2023 соли 2024-ро ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. Мегуфтед ки эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар боло бурдани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мутаносибан татбиқи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва коҳиш додани сатҳи хурофотпарастӣ ва таассуб чӣ нақш гузошта метавонад? Ташаккури зиёд. Воқеан он тасдиме ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти маҳбуби кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми солонаашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии моҳи декабри соли 2023 бобати эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ роҳандозӣ гардид. Воқеан тасдими саривақтӣ ва айни муддао аст ва президенти маҳбуби кишвари мо бо хиради азалияшон идрок намуданд ки танҳо бархурдории амиқи шаҳрвандон аз сатҳи баланди маърифат ва фарҳанги ҳуқуқӣ асос барои расидан ба он ҳадафҳои бунёдӣ, ҳадафҳое ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар гузоштаанд, асос барои расидан ба ин ҳадафҳо, асос барои фатҳи хулаҳои мурод дар ин ҷода аст. ва дар ҳақиқат ба маънои оммавӣ вақте сухан сари маърифати ҳуқуқӣ меравад, яъне бархурдории шаҳрвандон аз нозукиё, аз назокати низоми қонунгузорӣ, амалияи татбиқи ҳуқуқ, амалияи тафсири ҳуқуқ, амалияи қонуниҷодкунӣ аст
و دلخواه جامعه‌ای که شهروندان اون از سطح بلندی معرفت حقوقی برخوردار هستند، البته که در اونجا نظم است، نظام است، قانونیت است، ترتیبات است و همین نقطه نظر رو به نظر اعتبار گرفت در پس منظر او تهدیدهای جهانی معاصر، در پس منظر متشنج گشتن وضع پلیتیک جهانی معاصر، در پس منظر بسیار مبرم گردیدن تمایل‌های مربوط به تعصب و خرافات در جامعه، پیشوای معظم ملت این تصمیم راه اندازی کرد و خوشبختانه از جانب اهل جماعتچگی مملکت این به طریق عمومی یکدیانه پذیرایی شده است و اونی که هر روز از طریق وسایل اخباری عامه، از طریق تلویزیون انواع صحبت و نشست‌ها برگزار می‌شوند، زیایان، خادمان دولتی، وکیلان مردمی جلب می‌شوند در همایش‌های تلویزیونی، در صحبت و واخوری با مردم. پیش از همه شرح و توضیح نزاکت قانونگذاری، اونی که قانونیت چی است، ترتیبات حقوقی چی است، برای مردم چی حکمت دارد. این تصمیم البته که دستگیری یکدیانه زیای مملکت بابت تامین کمالات فرهنگ حقوقی شهروندان هستند. کمالات بلند فرهنگ حقوقی شهروندان، برخورداری شهروندان از نازکی‌های قانونگذاری نه تنها برای رعایت بی‌میلان این قانون، بلکه رعایت بی‌چون دیگر قانون‌ها مساعدت می‌نماید. یعنی که شهروندان مملکت مدامی که از حقوق خود برخوردار میشن، از اونی که قاعده‌های رفتار چهارچوبه دارن و از این چهارچوبه خارج شدن، این البته که بر زیان است، در ذهن شهروندان حاصل می شود، موافقاً کمالات دخلداری معرفت و فرهنگ حقوقی آنها تامین می گردند و این باز میگم برای رسیدن به اون هدفهایی که دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در نزد خود گذاشته است مساعدت میکنند و مخصوصا برای رعایت و اجرایش طلبات بی‌چون قانون جمهوری تاجیکستان در برای تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان. تشکر برای صحبت، برای ابراز اندیشه ها، برای شرح و توضیح معیارهای قانون جمهوری تاجیکستان در برای تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان در تحریر نو و آن اندیشه هایی که وابسته به برگزار نمودن معرکه ها که به سطح معرفت حقوقی و فرهنگ حقوقی شهروندان وابسته است ابراز داشتید. و دانستن خوب است که معرفت حقوقی ما، بینش ما، بصیرت ما در تناسب با رعایت قانون، با احترام به قانون در مناسبت حلوزه ما تجسم می شود و بسیار خوب است بدانیم که تمام هدفهایی که هدفهای استراتژی محسوب می شوند، 4 هدف استراتژی که دولت حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اول صاحب استقلالی آنها را همچون هدف عمده قرار داده است در سیاست دولتی، یعنی برآمدن از بنبست کمونیکاسیونی به دست آوردن استقلالیت انرژتیکی، تامین امنیت حوزه‌قواری و نهایت صنعتی‌کنی با سرعت مملکت از رفتار ما، از مناسبت ما، از حس فهمش های ما، دانش های ما، سطح معرفت نه تنها حقوقی ما در مجموع معرفت ما وابستگی عمیق دارد و با زندگی با سعادت ما که هدف نهایی دولت حکومت است، فراهم آوردن شرایط زندگی ارزنده برای هر یک شهروند مساعدت میکند، زمینه میگذارد. بینندگان گرامی، یادآور میشویم که در صحبت ما اشتراک داشتند گلزاده محمدشاه، رئیس کمیته حفظ اجتماعی، معارف و علم، فرهنگ، جوانان و زنان مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، دکتر علم‌های طب، پروفسور، رکتور دانشگاه دولتی پی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا و دلشاد رحمان، دکتر علم‌های حقوق شناسی، پروفسور، رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به تامین اساسهای کنستیتوسیونی، حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند و قانونیت، رکتور دانشگاه دولتی کلو به نام ابو عبدالله رودکی. صحبت ما در اینجا به پایان میرسد. برنامه‌های دیگر تلویزیون تاجیکستان ادامه دارند.